Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. имрӯз қарор дорум дар мошинбозори Душанбе ва якчанд мошинои беҳтаринро ба навои гирифтагем. кӯшиш мекунем ки ҳама рӯза барои шуморо пешкаш гардонем. навора то охира тамошо мекунем, дастгириро фаромӯш намекунем. касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман дар канал обуна мешавем ва фикротонро оиди нархи наво бинависонен. нархи навои мошино арзон аст ё ки қимат аст, ҳатман фикротонро бинависонен. ба шумо тамошои хубахонон ҳастем. саломат ва зинда бошед. ҳама ҷиҳата зураяка марамат бодаро пело инсигния солуш 2012 аби моторуш 24 бензин. хоб американский варианти американский чо балон авардаро я докторан ана нарушили трапаки автомат коробкаш кондиционер облик ҳам дорад. ҳама навротуш кор мекунанд. ҳуҷҷатош ҳаста кан? ҳуҷҷатош куфои давиямаш ҳаст. бовар кунед ҳамира ман 8.5 мехоҳам. дизайни стекло подогрев дорад. боковое подогрев дорад. ҳамаш ҳастад. красный москва. 104,000 пробег дошта. автомат. хопой наворот. чанд сумака? хоб 100,000 сомон. муомила дора бо? бо муомила дора. номро чӣ мутавва ка? 918 46 05 88. вариантҳои чӣ дора фақат шумо? агар мошини Toyota Estima семения ку ҳафткаса Estima ҳамо қади алиш кунанд, алиш мекунем даш на даш. маро сига мошинада маъқула яка хадамна маъқула. ман маҷбурам фурӯхта исмака. махадам докторам. худо баш ки фарзандо бисёр шидиян. фарзандора садик мактаб мебари уже намегунҷа. очама корхона мебарам мисол ва ё қади уже худо баш ки калон шидес. барам мегӯям мошини семени гирем. аммо Toyota Estima маъқул шида хонагиёда. агар мошини тоза ҳама ҷиҳата чизаш ҳадавоям навай тупчай. ина бериш бензини холи. ана автомат типтрон. фақат ами туалету душ надорад, тамом дига ҳама чӣ дорад. мошини хеле да. мошин необычная, хеле необычный дизайн. баъд ронш интерьериш ку мисол салон. ягон мошина ман хеле салон надидам. хеле чамаки хушроакай да. боковой поддержкош қатъиян чизош сиденияш. полный кожа ёхяка. материал нест. як борига бубинем бародаро салон шав. пробег шайку пробег жина 104,719 километр на як круг шида яка. як худам вагон гирифти ё ки чиқари гирифти? гирифтагим на вагон буд. ина дасозид мешава. фақат дасти хидна рӯзашда 15 километр якагим ака. хона корхона садик, хона корхона садик. мо ай қурғанем дуни қирған ҳамаги аис баисш 3 километр яка. фақат калон нест. барои ҳамон мошин кам гаштаги каси гирака иншоалло барака меёва раҳмат мегака. занг мезан бу раҳмат мега. маълум ай бародаро ки мошин тоза хушва. занг зен ака қаямсубаша иншоалло ки бу мана муомила мешавад. муомила дора бу акаҷон. арзониш мекунем. ина Lexus хоб объёмаш 2.5 2008. як тамошо мекунем. салоншо нишон метавам бинед. кожаный салон. ҳуҷҷат дорам ака?
солона ҳуҷҷат дорад. солона ҳуҷҷат дорад. хоб электропакет яхи бошам. хоб 4 электропакет, кожный салон, коробка автомат, старт стоп дошта. Сасани зур. Чанд та гуфтесия кайра? Чанд та гуфтесия? 90 та. о муомила меша фақат сум вариант ялиш аста? савдо мешава. номро тамаги номрои телефон та. 902 11 22 74. хоб манаван занг займ накада қатиш муомила кунед. хоб мерседес зайчик бародаро. хоб 2001 солош, объёмаш 32. бензин холӣ яка? газ бензин ҳарҷ. газ бензин ҳарҷ. газ евро 4 дорад. хоб як тамошо мекунем. не тонировка чанд қай дига яка? ира я ҳуҷ мекунӣ. хоб солона ҳуҷҷат дорад то декабра тонировка. ҳошида. хоб на салонша тамошо кунед. ҳамаш раднояй, мақсад ягон чи али шидаги нест сай мега. чизе аст сайхша. тамошо кунед. краска шамсозай, тонировка, задни камера. номрош падарка я? Не, номрошо бегир. номрошо бегир. Можеш дига боши. мисхай макам. хоб нахиш. хоб кожный салон, не ах як бишам мегирам. хоб коробка автомат, монитор, состояние зур. 243,000 пробега. ира чанд та гуфтеси яка? 90 гуфтесем ба. 90 бо муомила мешавад. фақат сум варианти алиш аста? вариант алиш фақат сум. фақат сум қатия. сум дар кор даякада. каси харидора. номро чанд буд? 902 90 90 93 93. маравад занг занакада қатиш муомила кунед. мерседес бародарон 97 сол, объёмаш 1.8. бор як тамошо мекунем. шамахтака хоб як салоншо мегирам. 97 гуфтан солхан. 97 дарои қубеш ручной. ин ҳуҷҷат дорад ка? ҳуҷҷатош мечидаган? газ бензин нест хеле? евро 4 газ евро 4 дорад. коробка механик, люк дорад, состояние созай. 170. чанд та гуфтеси яка? 57 бо муомила мешавад. номро чанд яка? 900 55 50 99. фақат сум варианти алиш аста? фақат сум қатия. мараван занг занакада қатиш муомила кунед. опел бародаро 2007 сол, 1.6 беванус объёмаш. як тамошо мекунем. салоншо бинед. хоб электропакет, салонш тоза.
برای عقبش رучنای بدای خب پشوش الکتروپاکت коробка механик кондиционер ҳама наворотош кор мекунад номро 966 1532 иша чанд та гуфтаси زدگی پوشیدگی نداره. ایران نرخ شب کاکا ایران نرخ. اکیوشی. چناسه؟ نرخش 67 ها 67 بو معامله میشه نمره شگفتم اما بود نمره تمام 68 تا میگه با معامله میشه